салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон, навори имрӯз аст бозам барашкаҳои нусхаи дизайнери наву, нусхаи атлас ва нухили гулдурако барои модаро. диден ду тарафа аст, ҳамада бай меган ду нусха меганам хали бори новинка ҳамаш барашка. нархошон духтаро 210 сомони аид. нархи донашай оптун гирин бо арзон мекунем. доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. тарз доставкада пура када хоҳарҷоно дар бай мефаҳмонам, ватсапда мефаҳмонам. ватсапда нависен. касе конкретни харидорай хоҳиш мекунам ара дуруст бифаҳмен, онамо одамои конкретни харидоро бинависан. диден ҳама бори навай наи барои арӯсако ва ҷойбот хушрувак. ёш дига нусха якам нусха валай духтаро 210 сомони кадомиш ки махлай дизайни нав. ё и 5 дора ани 5 ранг дошта духтаро. ирам низ бори новинкай мона гулои хеле шухча хушрувак дошта. хушру видео мекунам.